در ناحیه دنقره با اشتراک مسئولین جهت قدرشناسی غالبان آزمون‌های جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. تاجیکستان وطنی عزیز من، علم فروغ معرفت و تاجیکان آینه تاریخ ملت، اینچنین المپیادهای فنی چهاربینی با شکوه دایر گردید. تفصیلات بیشتر موضوع در گزارش همکاران ما. озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман, илм фуруғи маърифат ва тоҷикон оинаи таърихи миллат ки бо ташаббус ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидааст, яке аз дастовардҳои беҳтарин ва муҳимтарини замони соҳибистиқлолии кишвар ба ҳисоб меравад. Ин иқдомҳои наҷиб ки ҷиҳати талқин намудани китобхонӣ миёни ҳамаи қишраҳои ҷомеа роҳандозӣ гардидааст, майлу рағбати ҳам ҷавонон ва ҳам калонсолонро ба китобхонӣ афзудааст. ҷиҳати қадршиносии ғолибони озмунҳои болозикр ва олимпиадаҳои фаннӣ дар қасри фарҳанги ноҳияи Даңғара чорабинии бошукӯҳ баргузор гардид. раиси ноҳия Раҳмон Исломиддин Хайриддин зикр намуданд ки дар озмунҳои имсола шумораи иштирокдорон ва сатҳи омодагии онҳо нисбат ба солҳои қабл ба маротиб бештар ва хубтар ба назар мерасад ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки озмунҳои мазкур ба як сабқати миллӣ табдил ёфта дар миёни қишраҳои ҷомеа ҳаводорони хосро пайдо намудааст. мувофиқи маълумот аз ноҳияи Даңғара дар маҷмӯъ 1568 нафар хонандагон, донишҷӯён, омӯзгорону номояндагони касбу кори гуногун дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат намуданд. имсол дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия зиёда аз 160 000 нафар дар сартосари ҷумҳурӣ иштирок намуданд ки аз ин теъдод 576 нафараш ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. шоҳҷоизаи ин озмун насиби ассистенти кафедраи фанҳои ҷарроҳии рақами 1 донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон Ҷаҳонгир Дадаҷонов гардид. ҳамчунин аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия 1 нафар сазовори ҷойи дуюм ва 4 нафар сазовори ҷойи сеюм дар даври ҷумҳуриявӣ гардиданд. роҳандозии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат низ аз ҷониби роҳбари давлат маҳз барои арҷгузорӣ ба таърихи пуифтихори миллати тоҷик, омӯзиши васеъ ва ҳамаҷонибаи корнамоиҳои шоистаи халқи тоҷик дар тӯли таърих, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ равона гардидааст. даври ниҳоии ин озмун дар соли 2023 ҷамъбаст гардид ки шоҳҷоизаро миёни калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун сарбози қисми низомии 13483 ноҳияи Даңғара Ҳасани Назар соҳиб гардид. ҳамчунин хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи Даңғара Муҳибуллоҳ Хайруллоев ғолиби ҷойи дуюм байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи давлатии Даңғара Оламафрӯзи Илҳомҷон соҳиби ҷойи сеюм дар байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ гардид ки аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳия низ қадршиносӣ гардиданд. дар даври ҷумҳуриявӣ озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст омӯзгори донишгоҳи давлатии Даңғара Диловар Саъдуллоев сазовори ҷойи якум, хонандаи синфи якуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи Даңғара Бежан Абдуллоев сазовори ҷойи дуюм, Маҳмудзода Муҳайё хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2, омӯзгори донишгоҳи давлатии Даңғара Муродгул Саъдуллоева ва донишҷӯи курси дуюми ҳамин донишгоҳ Шодигули Манучер дар номинаҳои мухталиф сазовори ҷойи сеюм гардиданд. дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман хонандагони мактаби мусиқии бачагонаи рақами 1 ноҳия Эмомзода Далер ва Зарафшони Зуҳур дар номинатсияи навозандагӣ жанри анъанавӣ сазовори ҷойи якум, корманди муассисаи давлатии театри ҷумҳуриявии мусиқии драмавии ноҳияи Даңғара Қосимзода Хосият дар номинатсияи сарояндагӣ жанри анъанавӣ ва Наврӯз Абдуллоев корманди муассисаи давлатии қасри ҷумҳуриявии фарҳанги ноҳияи Даңғара дар номинатсияи сарояндагӣ жанри эстрадӣ сазовори ҷойи дуюм гардиданд. яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш дар ҷаҳон футбол маҳсуб меёбад ки дар миёни омма он нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёд касб намудааст. дар ноҳияи Даңғара бо сарпарастии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дастаи Сомон фаъолият дорад ки дар як муддати кӯтоҳ бозингарони ин даста бо ба даст овардани ҷойҳои намоён дар рақобатҳои соли сипарӣ гардида маҳорати хуб нишон дода ғолиби лигаи дуюм гардиданд ва ба лигаи якуми кишвар роҳ ёфтанд ки ин аз рушди соҳаи варзиш дар ноҳия дарак медиҳад.